Як савол буд. Мо аз шогирди шумо Наврӯзҷон муҳтар саволҳое мепурсем. Акони будом. Машоалло. Таклифишон ки инҷо омдем. Мо се додарон магазин кушодем. Кони бодом. Кони бодом. Коромо хайр худушку назб рафта буд, дуюмшам куштем. Акун инҷа як норасогӣ шуд, ки мо камтар қарз доштем. Акун аз банкам гирифтем, аз дӯстонмоям гирифтем. Баъде ки Наврӯзҷон ки маслиҳат кардем он масъалаҳоя, ман ба масъалае фаҳмудам, ки 20% бояд шумо биромонеду ҳаракат кард қарзҳои тӣ. Ҳар моҳ 20% аз даромадатон додан дар кор, ки кам-кам қарз гум шавад. Боз ман ин хел кардам. Мисол, як рӯз ба агар 10 000 сомон савдо кунам, 20 фоизши гиромонадаму тӯб кардам, тӯб кардам, банка досудиям. Ҳамин раи рафти ман тури меё нест? Хеле туре. Самая лучшая дорога. Лекин незаметно вы закроете долг полностью, не заметите. Гуфта ҳамин окати ҳозир ман даҳума бояд банка рус мекардик бошам, аллакай банка рус кард, бо 2000 бисёртар шуд. Вот, видите? Стабильно. Зато у вас, когда наступает время оплаты банка, у вас голова не болит. Вы не напрягаете. Это дело система. Вы должны просто системно делать и не думать, как платить банку. Понял, да? Вы должны не думать. А когда это происходит, что вы не думали? Просто система оплачивает, а вы думаете доход. Вы постоянно должны в голову разместить доход. Вы только что сказали, что уже еще до 10 вы должны оплатить, но уже сумму банка вы собрали. Вы могли 5 дней, 10 дней, даже период отдать ему, даже 2 тысячи лишнее остался. Так? А вот это 2 тысячи лишнее осталось же, досрочно погашайте. Вы не поняли? До 10 сейчас не давайте. Потерпите до 10. До того дата. Один день до оплаты идите туда. У вас есть еще небольшая сумма, которая есть, разница. А эту сумму погасите, чтобы основной долг уменьшился. Поняли меня, да? Но банк хитрый. Он вам говорит: давайте мы это перечисляем на следующий ваш месяц. А вы говорите: нет, если на следующий месяц, давай не буду добивать. Вы накопите его на 2-3 месяца и сразу досрочно уменьшайте основной долг. Чем основной долг уменьшается, ежемесячная оплата быстрее меньше, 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 меньше станет. Когда вы досрочно погашаете, у вас настроение хорошее. Банк работает на вас тогда. Сони ҳамичанда як нафаҳмоӣ шуд, ки ҳамин додарон нафаҳмисоз ман кори касбӣ. Чӣ хел кардам ман фаҳмонам, ки баоям гапи ман Отправьте на тренинг Давлатова. Я серьезно? Иначе они замучат вас. Когда два-три человека работают в бизнесе, всегда проблема. Потому что они должны либо вместе учиться, вместе развиваться, иначе не пойдет. Это похоже, что вы все вместе, например, как команда сидите, это гребите на лодку. Один быстрее гребет, а второй мешает, третий вообще ровно вот так тормозит. Один из вас из кожи вылезает, и эта лодка вот так по кругу вертится, никуда не летит, это не ездит. Вот так сейчас выглядит ваш бизнес. Потому что один говорит так, второй говорит то, и это очень тяжело. Поэтому всегда в бизнесе, когда два-три человека, два-три брата, один должен быть руководитель. И все должны подчиняться одному. Один должен быть руководителем, запомните. И все должны ему подчиняться. Вы дома братья, но на работе один руководитель. Только тогда бизнес у вас двигается вперед. Пожалуйста, следующий. Он там парень в конце. Давлатов, ман як ҷое кор мекунам, ҳамин кор кардаи сумма бисёртарше расход мекунам ҳар рӯзаше. Чӣ кор мекунӣ, Окоҷон? Сартарошхона кор мекунам, магазин кушода ин магазин. Барои ин магазин сум ҷамъ карда натонистестам. Ҳар рӯз кор мекунам, бисёрша расходиш мекунам. 100 сум кор кунам, 70 сомониша расход мекунам, 30 сум мемонад. Ин қадар бизнес карда натонистестам. То есть куҷо пул кор кардани? Сартарошхона ба? Сартарошхона худам кор мекунам, магазин кушода нем. Магазин накушо, сартарошхона кушо. Понимаешь? Не надо тебе магазин открыть, тебе надо открыть парикмахерской. Деньги, откуда ты зарабатываешь, ты уже умеешь там зарабатывать. Деньги инвестируй туда. Вот ты зарабатываешь их оттуда, да? Открой парикмахерскую, хорошую парикмахерскую открой. Улучши себя, стань лучшим парикмахером. Я так обучал Абдулазизу. Он тоже сам мне сказал: мы поработаем, что-то другое. Я говорю: нет, подожди, не делай так. Заработанные деньги вложи туда, откуда ты уже хорошо умеешь зарабатывать. Неважно сейчас ты сколько зарабатываешь. Ты зарабатываешь 100 сомони, так? 100, иногда 120 сомони, иногда 50 сомони. Но ты уже зарабатываешь, это значит, это гарантированно там дохода будет. Поэтому открой парикмахерскую. Накопи деньги. Как? Каждый день с этого дня 50% своего заработка положи в сторону. Просто стабильно, тупо откладывай. Понял? Просто ты сначала 50% откладывай, потом остальные потрать. Вот у тебя проблема наоборот. Ты сначала потратишь, если что-то останется, потом отложишь. А ты делай наоборот. Сначала вот из дома, когда заработал, зайди в банк, 50, заработал, 50% прямо положи на карточку в банке, а потом иди домой. Домой не таскай. Когда вот оставшая сумма останется, тебе нету выхода, больше тратить не можешь. Уловил? Вот открывай счет в банке, каждый вечер 50 сомони, 70 сомони, 200 сомони, выложи туда, каждый день. Поверь мне, тебе никто не ругает. Начни это делать. Через полгода у тебя будет достаточно капитала. Ты вот увидишь. Пожалуйста, следующий. А, больше вопросов нет? Круто. Значит, вы все знаете. Ассалому алайкум. Да. Ман аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, Пролетар. Панзанет. Мағозаи оптовый дорам, мағозаи калон дорам. Аммо основной клиентҳои ман ку мағозаҳои маҳалла. Мошалло. Акун ман мехоҳам, ки сеть продуктовых магазинов кунам ва маҳаллаҳо як чандта мағоза кушам. Лекин ҳамин намедонам, ки чӣ хел контрол кунам мағозаҳоро. Як сараша кардам, аммо дуруни бозор бе, аммо се чор квадрат мағозача гирифта кушодам худам. Як хешама мондам, ки аммо ҳисоб китобаша карда натонистам. Касби ваё мешинад, ман худама корам бисёр, аз соати 6 то соати 9 даҳа холӣ намешавам. Исми шарифтон чӣ, окоҷон? Бобоҷон. Бобоҷон. Ин хелқатӣ кардан наметоем, уко. Вай ҳозир плане ки кардӣ, ки мисол шумо ҳозир оптовый магазин доред, бе ягон майда расходи зиёдӣ кардан метоӣ, расходи зиёдӣ намешавад. Не ки вай одамое ки маҳалле ба баъзеш мефаҳмад туя, баъзеш туя намефаҳмад. Мехоҳӣ ман туя бизнеса дараҷаи олиш қатиётиям? Анами ҳаштум то рӯзи 13-ҳум ман инҷа дарс дорам, 5 рӯз. Анамун дарс ман бара, ман бинам, ки хундӣ, ман дастгирит мекунам. 50-та магазина ёд метавам сохтанаша. Мехоҳӣ? Фаҳмидӣ гапи мана? Ин миллион доллар места. Камаш ба. Ман ина ёд медиҳам. Ман дидам дар кор, ки ту бачае, ки худат ҳаракатат аст. Ту ба ҳамин тоҷико ба гапи хубай, биринҷ оббардор набошад, бефоидаай. Фаҳмидани? Ман бинам, ки ту мазат бошад, бачи батоқат бошӣ, бачи баақл бошӣ, потом не жалко вкладывать тебе время. Фаҳмидастуни? Вақте ки ман дидам, ки ту ҳаракатат нест, интересат нест, зачем мне тратить время на такого? Я не хочу. Ман амиқа монда шудаги, ами хеле шогирдо, ки безорам. Пуррай любопытный бачаҳо, амиқа пуррае, ки бачае, ки то охира равад, вай кам. Бачае, ки любой обутоб ёбад, любой мушкиле аз сар гурзонда, ба вай кам. Бизнес осон нест. Бизнес азоб дорад, пастию баландӣ дорад. Агар ҳаме ҳамино мегузаштагӣ бошӣ, добро пожаловать. Мини мастер класс мешавад. Куҷо ба мешавад, дӯстамҷон? Баҳористон, ба рӯзи ҳаштум то 13 ман ҳамҷо то ёд медиҳам. 5 рӯз ки хондӣ, майни сарат дига мешавад. Ба вақте ки ман гуфтам, чӣ кор кун, тез мефаҳмӣ, мана рафта кардан метоҳӣ бемалол, ба ҳузур, барори кор ту ман. Ин чизе, ки ман ту ба совет додам метавон, бача. Пожалуйста, вот микрофон. Як сараша кардам, аммо дуруни бозор бе, аммо се чор квадрат мағозача гирифта кушодам худам. Як хешама мондам, ки аммо ҳисоб китобаша карда натонистам. Касби ваё мешинад, ман худама корам бисёр, аз соати 6 то соати 9 даҳа холӣ намешавам. Исми шарифтон чӣ, окоҷон? Бобоҷон. Бобоҷон. Ин хелқатӣ кардан наметоем, уко. Вай ҳозир плане ки кардӣ, ки мисол шумо ҳозир оптовый магазин доред, бе ягон майда расходи зиёдӣ кардан метоҳӣ, расходи зиёдӣ намешавад. Не ки вай одамое ки маҳалле ба баъзеш мефаҳмад туя, баъзеш туя намефаҳмад. Мехоҳӣ ман туя бизнеса дараҷаи олиш қатиётиям? Анами ҳаштум то рӯзи 13-ҳум ман инҷа дарс дорам, 5 рӯз. Анамун дарси ман бара, ман бинам, ки хунди, ман дастгирит мекунам. 50-та магазина ёд метавам сохтанаша. Мехоҳӣ? Фаҳмиди гапи мана? Ин миллион доллар места камаш. Ба ман ина ёд медиҳам. Ман дидам дар кор, ки ту бачае, ки худат ҳаракатат ҳаст. Ту ба ҳамин тоҷико ба гапи хубай: биринҷ оббардор набошад, бефоидаай. Фаҳмидани? Ман бинам, ки ту мазат бошад, бачи батоқат бошӣ, бачи баақл бошӣ, потом не жалко вкладывать тебе время. Фаҳмидастонӣ? Вақте ки ман дидам, ки ту ҳаракатат нест, интересат нест, зачем мне тратить время на такого? Я не хочу. Ман амиқа монда шудаги, ами хеле шогирдо, ки безорам, пуррай любопытный бачаҳо, амиқа пуррае, ки бачае, ки то охира равад, вай кам. Бачае, ки любой обутоб ёбад, любой мушкиле аз сар гурзонда, ба вай кам. Бизнес осон нест, бизнес азоб дорад, пастию баландӣ дорад. Агар ҳаме ҳамино мегузаштагӣ бошӣ, добро пожаловать. Мини мастер класс мешавад. Куҷоба мешавад, Рустамҷон? Баҳористон. Ба рӯзи ҳаштум то 13 ман ҳамҷо то ёд медиҳам. 5 рӯз ки хондӣ, майни сарат дига мешавад. Ба вақте ки ман гуфтам, чӣ кор кун, тез мефаҳмӣ, мана рафта кардан метоҳӣ бемалол.